Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар моҳурибаи асосии турнири UFC 311 чемпиони вазни сабук UFC Ислам Махачев дар моҳуриба зидди довталаб Ренато Майкано камарбанди чемпионии худро ҳимоя кард. Ӯ Майканоро дар якум раунд маҷбур кард ки таслим шавад. Ҳамин тариқ Ислам Махачев дар якум раунд бо тариқи усул ғалаба ба даст оварда камарбанди худро бори чорум ҳимоя кард. Мо Ислам Даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мегӯем. Хотиррасон мекунем ки то имрӯз ягон ҷангори вазни сабук камарбандро 4 маротиба ҳимоя кардагӣ набуд. Ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов. Ислам Махачев аввалин чемпиони вазни сабуки UFC дар таърих шуд ки камарбандро 4 маротиба ҳимоя карда тавонист. Ҳозир бошад дӯстон суханҳои Ислам Махачев ва Ренато Майкано аз дохили октагон. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд дорӯҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо дорӯҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дорӯҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Хонумон ва ҷанобон, ма бо ғолиб ҳоло ҳам чемпион Ислам Махачев. Баромади бениҳоят ҳайратовар, ту ӯро ба замин афтонидӣ, бозии худро ба кор дароварда усул гузаронидӣ. ма доимо барои финиш мерам. Ма ба шумо гуфта будам бачаҳо, ин суханҳои холӣ нест. Тамоми лагер дар ҳамаи интервюҳо ма такрор мекардам, агар ки рақиб ба ман имконияти хурдакак диҳад, ма корро ба анҷом мерасонам. оё ту шубҳа доштӣ ки ин ҷангро қабул кунӣ ё не? Ба назар гирифтани ивазшавии рақиб дар як рӯз барои ман фарқ надорад. Кадом ҷангоре ки вазни сабукро карда метавонад, ба ин октагон баромада бо ман рӯбарӯ шуда метавонад. ту рекорд дар ҳимояи камарбанд дар вазни сабук гузоштӣ. ба фикри ту рақиби навбатӣ кӣ мешавад? ба ман ин камарбанд писанд аст, аммо ин вазифаи ман нест. Агар ягон кас ин камарбандро гирифтан хоҳад, пас ба октагон бароед. Табрик ҷаноб, ба монанди ҳарвақта баромади олиҷаноб. ма бо Ренато Майкано, Ренато, ба ту имконияти беҳтарин додам. барои унвон ҷангидан дар якрӯза муҳлат. Ба мо гӯй ки пеш аз ин ҷанг ту чӣ фикрҳо доштӣ? ин огоҳиномаи якрӯза не, балки огоҳиномаи тамоми зиндагии ман буд ва ман ғамгинам. ма тамоми умри худро барои ин лаҳза қурбонӣ кардам, лекин дар якум раунд таслим шудам. Ислам имрӯз аз ман дида зӯртар буд. ма бисёр чизҳо гуфтан мехостам, аммо лаҳзаи хуб барои ин кор нест. ва ман намедонам ки боз чунин имконият пайдо мекунам ё не, аммо ма барои ин корро кардан ҳама корро мекунам. ташаккур ҷаноб.